ҳаму дуруни сардан фикрои дилгиркунандаи китоби дардан нақлои фача раҳи каҷа фақат сухтанай намедоштамаш дӯст нилура набидам омӯхтама ҳота бурди дила ба чишмои хамилёнат неки намомад қапа қили барат ҳаймиёнат зиёнат нарасид неки чӣ хели виҷдонат мондат ба пардои касера бидак ҷонат накафиҳо да ёди касе ки да машаққатай гил набарудаки гило зебаки мамашкатай айраҳш гаштай боре ба гапи суханита ёрдам надодай нигоҳ кадай сини сухтанита ҳаёти ты да пеши чашми юранги киношид мо беақлӣ кадем гуфтем ҷидои айби мошид неки не урашк мекадай ды кастаямамен биёи хели фантастикара мо ай байн барем гиряи кадаш барои май мегуфта типа неки ма фаҳмидам сабабҳои гирьякунита ба як чашм гирья мекунӣ ма гуфта бидим та ба чашми дигар нигоҳ мекунӣ ё бридиимта ма кӯдаки беақлаки ошиқи худкаш нестам ма калонам неки ба медию ма баҳш нестам намефора нигоҳш кунам ай пушташ бестам хид накадай мара оста меҳракаш нестам ҳамаи чӣ монда ёдай давраи шиносшавӣ ки дистансия бояд гирим маи хелёри нави савримени яки дилш тарафи арсидай неки офарини ралги дилакаш дастидай расход кини қил мебурой накунирам қил мебурой дар асл ты қили ҷон любой ҷо ба пил мебурой мо шаҳра мегардем ба панҷ сомо любой ҷоша шаҳр набуд кавалерат бояд зуру бой боша барои ҳамин наки кайфалону накунм кайфалонат намезанам занги дониста пере ай телефонат шаҳр набуд ҷидои ихе кашонда биёрад ки бо ката гап мезани баъди уқа хиёнат номус оҳани айда гуфтум ку полисо саюмуман намебахшим аи хели завон дироза ма ё сарт битим ё сар битета дилми мара фаромӯш ки ваъдаҳо ва рӯзо якми мара фаромӯш ки гулят кардани кафеи бургера номус намемона бидан қатъи тима дур мерам ба ёдат биёрам ченҷо таба страйки даста желани дошта бошӣ барои тира кайки ҳастай миёранат миёвардагиёи ты бисёрай амаи беақли ҷанақл дора мухлисора кам мемонӣ бира мемонӣ равима ки кучода мегзара ранги тирамар шавима